Ассаламу алейкум, уважаемые братья. С девочками не общайтесь. Читайте литературу. Родителей слушайтесь, поняли? С девочками не общайтесь, чтобы я не видел с девочками, чтобы общались. Чтобы на турниках подтягивались, поняли? Надо заниматься спортом, с девочками не общаться. Надо просто ла илаха слушаться. Надо ла илаха читать. Надо на рузман ходить. Надо намаз читать. Надо намаз. Бачаҳои азиз, ишқбозӣ накунед, ки ишқбозӣ шайтона. Духтара сумта мекананд, мегиранд, не ки чӣ намекунанд, қатид ошиқӣ намекунанд. Шабҳо дар баъз сумта мекананд, мегиранд, шабо мераванд қати дигар ӯ хушрӯчиҳои дигаришон чӣ мекунанд, кабла гизара мешаванд. Асосан духтарои қишлоқ ҳам хеле накунед. Бачаҳои қишлоқ, шаҳргиҳо кадоми боше набоше, ай майдакитон накунед ин кора, ки афсӯс, баъд калон мешавад, пушаймон мешавад.